برای شما айхиди Хитой телефони оригинал овардем ки дар рӯи об бозӣ мекунад бародари азиз. Хотираш 8/256, нархш нархи зура. Дар комментария менависед, нархша мекунад. Қатиш якта беспроводной наушник дора. Наушники качествои бобогӣ. Гарантия метавонем 100% оригинал бародаро. Хоб, телефона медозем дар рӯи об. Опа, рафт бозӣ кард. Ина бародари азиз, телефона ҳозир гирён мекунем ака. То гирён шуданша дальше гап зада мегзарем. Телефоно бародари азиз, телефоно як моҳи дароз аксияи базбин дар алтидаги. Яъне ҳамаи телефоно арзон кардаген қариб як 90% телефона 1000 рубл то 3-4 рубл даже арзон карда фарсодаген бародари азиз. Ина телефон ҳозир гирён шудааст. Ина бо фикр накунед ки дигар телефона ина чиқали тар истода буд, ҳам тарай бо дар суҳбат мекунем то гирён шудаша. Хоб бародаро, ки аями телефоно гирифтани ё ки телефоно бо нархои дастрас гирифтани ай, номерои охири видеода нишон метавонем, ҳам номерода занг мезанем бародари азиз. Ҳамаи телефонода яктагӣ наушники бобогӣ падарка карда мешавад. Як моҳи дароз, як моҳи шарифи Рамазон бародари азиз. Ба хотири моҳи шарифи Рамазон кардастем ҳамаира. Ин ҳамин номерои мо ай. Номерода занг мезанед. Чи саволе дорем, марҳамат. Авиакасса ҳам дорем. Билетҳо тарафҳои Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон бародаро оформит карда мешавад. Ина телефон бародари азиз 100% кор кардааст. Чиқали десте 100% кор кардааст, не? Ана. Ҳамаи телефонҳо 1 сол гарантия дорад бародари азиз. Ин модели навай. Ин модели як шаёдам ромада гумтова ки батареяш 5800 ампера ва быстрый зарядка 45 ватта қабул мекунад. Барои ҳамин ин телефонро шумо обязательно тавсия метавонем барои гирифтан. Ободу сарбаланд бошед. Худо нигаҳбон.